Вақте парранда зинда аст, мӯрчаҳоро мехӯрад, аммо вақте ки мемирад, мӯрчаҳо ӯро мехӯранд. Замон ва шароит дар ҳар мавқеъ метавонад тағйир кунад. Дар зиндагӣ ҳеҷ гоҳ ҳеҷ касро таҳқир ва ё озор надиҳед. Шояд имрӯз қудратманд бошед, аммо ёдатон бошад, ки замон аз шумо дида қудратмандтар аст. Аз як дарахт миллионҳо дона чӯби гугирд месозанд, аммо вақту замонаш ки бирасад, фақат як дона чӯби гугирд барои сӯзондани миллионҳо дарахт кофӣ аст. Пас дар зиндагӣ инсони хубе